дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат баҳри ба талаботи стандарти байналмилалӣ мутобиқ будани роҳҳои ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва маркази маъмурии он шаҳри Хорух аз ҷониби ҳукумати кишвар хусусан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдомҳои некамалӣ гардида дар ин замина роҳҳои харобшудаи шаҳри Хорух аз навсозиву таъмир карда шуданд. Имсол низ баҳри пешвоз гирифтани ҷашни фархундаи миллӣ 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии роҳи марказии шаҳри Хорух мавриди таъмиру аз навсозӣ қарор дода шуда мунфашкунии роҳ бо ҷалби мутахассисони соҳиб таҷриба ҷараён дорад. Бояд гуфт сохтмони ин роҳро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фароз бар уҳда дошта ба гуфти яке аз роҳсозон Фарҳод Хулмирзоев таъмиру аз навсозии роҳ ба зебогии маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон такони ҷиддӣ мебахшад. Мутахассисон барои босифат анҷом додани мунфашкунии роҳҳои ҳудуди шаҳри Хорух шабона рӯзӣ фаъолият намуда кӯшиш ба он равона намуда истоданд то ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ роҳҳои ҳудуди шаҳри Хорухро мутобиқ ба меъёрҳои роҳсозӣ мавриди истифодабарӣ қарор диҳанд. бунёди роҳу пулҳои мошингард мутобиқ ба талаботҳои ҷаҳони муосир дар ҳудуди шаҳри Хорух яке аз ҳадафҳои муҳими давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта корҳои созандагӣ дар ин самт идома доранд.